салом. Салом ба кулли мухлисони канали YouTube. Бас кардем канали Самбо YouTube Екатеринбург гуфтана. Салом ба кулли мухлисон. Салом ба кулли ғарибон. Касоне ки дар шаҳри Екатеринбург аст. Дар наздикии шаҳрҳои Екатеринбург аст. Челябинск, Перм. марҳамат ба шумо муроҷиат дорем. Як муроҷиат дорем. Имрӯз мо контракт бастем, шартнома бастем ба компанияи Крилия. Яъне билетфурӯшӣ барои мо хеле осон шуд. Барои шумо бошад, гирифтани билет хеле осон шуд. Ба шумо гуфтанем, бародарони азиз, албатта тӯҳфао барои мо оварда аз компанияи Крилия, ки барои он ки мо бисёртар дар шаҳри Екатеринбург ба дигар корҳо машғул ҳастем ва худро ҳамчун коргар нишон додаем. Аз ҳамин сабаб ба мо тӯҳфа фиристондан. худи якта стакан аз Крилия ва мани календар аст, боз як календари дигар. Марҳамат, ин тӯҳфае ки барои мо овардам. ба шумо гуфтанем, бародарони азиз, агар шумо дар билети нағз арзон хубтар дар кор бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. номерҳоро дар поён мегузорем. марҳамат муроҷиат кунед. чӣ хеле ки шумо дар видеои мо дидед, номерҳои зебо дорем ва нархҳои хуби билет. мо кӯшиш мекунем ки дар аввал нархҳои билетро бениҳоят паст кунем, ки бисёртар фоида ба мардуми ғариб бошад. баъд дар оянда кӯшиш мекунем ки ба худамонам низ фоида монад. мо акнун нав коргар ҳастем ва фоидаи каме барои мо қаноатбахш аст. ба ҳамин хотир, бародарони азиз, ман ба шумо ин хабарро расонданем ки худи ман акнун билет мефурӯшам. билети самолёт Екатеринбург Душанбе, Екатеринбург Узбекистон, Екатеринбург Қирғизистон. тамоми направление ҳаст барои мо. бисёртар мо бо ҳамроҳи ғарибон кор мекунем, барои нафароне ки мигрант ҳастанд ва нафароне ки мехоҳанд тезтар ба хона раванд. касе ки бисёртар мехоҳад ки ба пеши зану фарзандаш рава, ба пеши падару модараш рава, албатта ба он одам 200 ёки 300 то 500 рубла скидка карда мешавад. ман намегӯям ки дигарро ба шумо скидка кунанд. худи ман ба шумо скидка мекунам ва ваъда метиҳам ки ҳар як билете ки мо ба шумо метиҳем 500 рубл скидка дорад. ташаккури зиёд, бародарони азиз. марҳамат, дар комментария нависед касе ки донистани билетро мехоҳад ёе ки ба он билет дар кор аст. албатта мо тайёр ҳастем ки ба нафароне ки моро тамошо мекунанд ба онҳо кӯмаки худро дареғ надониста ёрдам кунем. ташаккури зиёд, бародарони азиз.